Ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо бародаро. Ва дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем ва бо нархи арзон мебошад. Дар комментарӣ нависта будед, ҳатман пешкаши шумо мегардонем бародаро. ба касоне ки чӣ гуна мошин, хона, замин, квартира, чизе ки дар кор бошад, ҳатман дар таги комментарӣ нависед. Мо дар навори оянда пешкаши шумо хоҳем кард. Ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта бошад, ҳатман дар ватсаи мо сурат маълумоташро роҳӣ кунед. Мо дар навори оянда реклама мекунем. Дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. Як нуна лайк ва подписатсияро зер кунед. Мо бошад наворо сар мекунем. шербачаҳо ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон, барои дастгирии мошинитон ҳазор раҳмати калон ва зиндаву сарбаланду хонобод бошед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза беҳтарин мошинҳоро қабул кардем. Якумин мошини мо ВАЗ 2111 қабул кардем. мотори 1.6 коробкаш механикаи сӯзишвориш бензин, танҳо бензин қад мерава ва 4 баллони нав, 6 моҳа ҳуҷҷат дорад. дӯстон мега салонаш кожния, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархша дӯстон 16000 сомон мега бо ҳам аз номи канали мо мақсад гап занед, муомила ҳам дорад. дӯстон номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо метавонед маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. 97 92 20 31 дӯстон ба навин номерҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. хуб шербачаҳо, ҳатман дастгири канали моро фаромӯш накунед. Мегузарем ба мошини дуюмгин имрӯз Daewoo Nexi қабул кардем. солаш 1994, объём мотори 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориш бензин, газ ва мошин мега дар ҳолати хуби техникия қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 18000 сомон мега шербачаҳо. мошин мега дар ҳолати хуби техникия. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. 905 24 32 32 дӯстон ба навин номерҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. шербачаҳо 1.06 бо нархи арзон қабул кардем. солаш 1996, ВАЗ 2106, солаш 1996, объём мотори 1.3, коробкаш механикаи мега сӯзишвориш бензин, газ қатъӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Истарошан. нархша дӯстони азиз 9999 сомон мега мошин дар ҳолати хуби техника, ягон дард надорад, фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ, тамом. мошин дар ҳолати хубе бародар қарор дорад дар ноҳияи Истарошан. нархша 9999 сомон, яъне ки 10000 сомон қадр мега. номерҳо барои тамос 936 99 70 07 дӯстон ба навин номерҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештар метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. хуб шербачаҳо, ҳамонлай ки бо бигира камкам хабар бигиред ки барои пешрафти канали мо мегузарем ба мошини навбатӣ. қабул кем дӯстон Honda Saliero, солаш 2010, объём моториш 2.4 дӯстон, коробкаш автоматаи сӯзишвориш мега танҳо газ қатъӣ мебошад ва муомила ҳам дорад. дӯстон аз номи канали мо мақсад гап занед, муомилаи хуб мекунад. мега мошин дар ноҳияи Масчоҳ қарор дорад. дӯстон мошин дар ҳолати хуби техника, ягон дард надорад. мақсад салонаш тозаҳа, ягон ҷош мақсад задагӣ варид кардагӣ ҳам надорад. мошин мақсад тоза.
дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мақсад мегирид фақат ҳайш мегирид, ягон ҷо чӣ надорад. нарша дӯстон 90 000 сомон мега. бо аз номи канали мо гап задем, муомила ҳам дорад бародаро. хулас шербачаҳо, номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо. маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед ва муомила ҳам дорад бародар. аз номи канали мо ҳатман саломеро расонед. дӯстон, мегузарем ба мошини навбатии Opel Astra F дар кузови хачибек бародаро. солаш 1996, объем мотори 1.6, коробкаш автоматае. мегӯям мошин дар ҳолати хуби техникаи сӯзишвориш бензин газ мебошад ва 6 моҳа ҳуҷҷат дорад, муомила ҳам дорад бародаро. нархша 39 000 сомон мега бародаро. мақсад ки автоматае, ягон чӣ надорад, муомила ҳам дорад бародаро. мегӯям ягон проблема надорад. мошин қарор дорад дар тарафҳои душанбе бародар. номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо 55 33 33 084. дӯстон, ба намин номерҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. шербачаҳо, қабул кем Opel Vectra қабул кем. солаш 1990, объем мотори 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориш танҳо газ қатъи мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникия бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникияи нархша 13999 сомон мега, яъне ки 14000 сомон мега. ягон проблема мақсад надорад. номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо. маълумоти бештарро дӯстон аз худи соҳибаш дастрас кунед. 188 55 02 01. ба ин ҳамин номерҳо дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба мошини навбатӣ газел бародаро. обязательно лайк шавад. газела дӯстон солаш 2002 мега, муомила ҳам дорад бародаро. нархша 20 000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо бародаро. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. 30 60 93 17. номерҳое ки дӯстон дар таи навор мебинед барои реклама 925 66 411. дӯстон, мақсад шуде ки реклама дошта бошед, мо ҳатман дар навори оянда реклама мекунем ва пешкаши харидорро мегардонем. чизе ки набошад компания Faberlic, мақсад чизе ки набошад мо реклама мекунем бо нархи арзон. боз дӯстон, як тагия қабул кардем Opel Astra F дар кузови хачибек. солаш 1994, объем мотори 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориш бензин газ, муомила ҳам дорад. нархша 21 000 сомон мега. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо ва маълумоти бештаро дӯстон метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. 901 50 00 08. дӯстон, ба намин номерҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. як дуна лайк ва подписия зода кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳар рӯза бохабар бошед. мошини навбатии мо дӯстони азиз Opel Astra F дар кузови универсал. солаш 1994, объем моториш 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориш бензин, танҳо бензин қатъи мебошад. дӯстон, мегӯям мошин дар ҳолати хуби техника 6 моҳа ҳуҷҷат, 4 та балони 80% дорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, муомила ҳам дорад бародаро. нархша 25 000 сомон мега. дута номер дорад дӯстон, яъне мақсад WhatsApp ҳам дорад. номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо ва маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. аз номи канали мо дӯстон салом расонед, бо скидкаи хуб мекунад. мегузарем ба мошини навбатии дӯстони азиз BMW Troika қабул кунем. солаш 1999,
объем моториш 1.8 дӯстон, коробкаш механикаи сӯзишвориш бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад бародаро, 4 балони нав. Мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 40,000 сомон мегӯяд бародаро. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо бародаро. Метавонед маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. 94 77 79 04 дӯстон ба намин номерҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. BMW Troika дӯстон мухлисош бениҳоят бисёр буда ҳастанд. Мақсад дар ҳар як видео мепартом BMW мегӯям бародаро. Кӯбак мақсад бародаро ба касане ки масалан мошинаҳои мо рекламаҳои мо маъқултон бошад, баҳои 5 дар комментария бинависен. Мо ба мо мотиватсия метавад. Мақсад мо ҳар рӯза видеои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем, яъне ки бо нархи арзон реклама мекунем. дӯстони азиз, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. шербачо дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбон бошад. Дастгири канали моро дӯстон фаромӯш накунед. шояд ки аз ҳамин канали мо ягон мошини арзонак ё ки ягон чизи арзонак биёвӣ вақта ба рӯз ба зиндагита бихарӣ бародаро ва истифода барӣ. дар канали мо дӯстон якум бор агар меҳмон шуд, якум бор мақсад даромадагӣ бошед, номерро дар таи видео барои реклама бародаро. чизе ки мақсад дошта бошед, мо реклама мекунем бо нархи арзон 125 060 40 11 дӯстон ба намин номерро муроҷиат кунед ва мо реклама арзон мекунем. дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. худтонро эҳтиёт кунед. дастгирия фаромӯш накунед. хайр то видеоҳои оянда. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.